Хуб, дуруд ҳамватанои азиз. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Агар ҳамин навор рафтеста боша, кадоме дидамона случайно гуфти ҳамон гапо, як хабар битен, ки лайк, тамом, маълум аст, ки рафта истодааст. Наворҳое бигем, ки публично қатл ё киштори ҷавонои тоҷик, хусусан тоҷикистонӣ, издевательство ва ғайраҳо. Бозам навори дигар аз рӯз гӯем, ки боз ҳам як навори дигаре паҳн шид, ки иҷа чӣ мега, иҷа полиция истодааст, ки иҷа аз рӯз як навори дигар паҳн шид, ки як ҷавони тоҷика дар дохили лес бензин зада ва бигем, ки алов зада, яъне зинда ба зинда як ҷавони Тоҷикистона бигем, ки шашлик карданд. Воқеан ҳам агар аз ира аз чанд тараф мешавад, ки бояд нигоҳ кард, яъне набояд мо як чиз аз як тараф нигоҳ кунем. Тарафи дигаре, ки вақте ки воқеан агар бигирем, вақти хонаи мардум рафтӣ, вақте ки як давлати дигар, як кишвар рафтӣ, ман худам бисёр солҳо ҳаст, бигем, аз ҳамин ҷавонӣ муҳоҷир ҳастам, гуногун давлатҳо, гуногун кишварҳо гӯем, ки гаштам. Ман ҳама вақт ҳар як кишвара, бигем, ҳамон рафторша ва менталитетша эътироф кардаги ҳастам. Дигар воқеан касера, бигем, ҳаққу ҳуқуқи касеша поймол кардаги нестам. Сабаб, телефони ма будильник задам. Сабаб чи аст? Сабаб, яъне ки ҳар як инсон барои худша як обрӯ дора, эътироф дора, эҳтиром дора. Ҳар як кишвар, ҳар як миллат, ҳар як ҷоеда ҳаст, бояд, бигем, ки чӣ кор кунӣ. Представить кунед, аз ин қишлоқ бояд қишлоқ равӣ дар Тоҷикистони мо, яъне бояд чӣ кор кунӣ? Ҳамон қишлоқа правилаша бояд эътироф кунӣ, яъне лишний движение нака, духтароша гап наза, бигем, ягон камбудӣ нака, дар уҷа проблема нака, гуфтагӣ гап аст. Аз як тараф унорам фаҳмида мешавад, уноам хеле тоқат кардани беодобиҳои мо да, бигем. Барои чӣ ман мегӯм, ки агар ман президент шам, дар Тоҷикистон як правила мемонам? Муҳоҷират, ҳар як инсон, ки кор меояд, коркунӣ меояд Тоҷикистон, беоила боша, виза наметам, ӯро ҳамроҳи оилаш метам. Яъне зан омаданӣ боша, бояд ҳамроҳи шавҳараш биёяд. Узр, интернет баъзан ҳолатҳо канда мешавад. Мард боша, бача боша, барои Тоҷикистон коркунӣ омадан, то агар зан надошта боша, ҳамроҳи занаш наояд, ма уда виза наметам. Визаи якагӣ, яъне ки якагӣ виза танҳо дар муддати 30 рӯз дода мешавад, як моҳ максимал аст. 30 рӯз меояд, тамошокунӣ меояд, 15 рӯз, 20 рӯз, 30 рӯз метавона безанаш биёяд, 10-15 рӯз любой мардам, занам тоқат мекунад, тамошо кунад. Ягон визаи, бигем, ки кории солонаву 6 моҳаву 7 моҳа, беғарз аз ҳамон 30 рӯз, ягон визаи, бигем, дарозмуддат дода намешавад. Яъне ман президент шам, наметавам. Коме меоя коркунӣ, оила дорӣ, зан, кӯдак қати меоё, биё кор. Узри зиёд, ки интернет кам партофта истодааст имрӯз, чӣ балое аст. Ҳамин чиза бояд ку аввалин дараҷа дар кор аст. Яке мард безан кишваре мерава, дар уҷа, бигем, ки як гахрӣ мекунад, яъне хоҳӣ нахоҳӣ Табиат аст, мерава, инам хеле бад мешава, инам хеле мешава. Бигем алов мезананд, дорда мекашанаш. Аки ранги мардуми мо беномус нестанд, ки хитоиё қатъи бигиранд, духтаро кайф кунанд, бигарданд, ё рақс боша, суруд боша гуфта бо туи духтари тоҷики хитоида ошхирӣ бираванд. Ҳам хел аст. Аки дараҷа беномус мо шидагием, аки мардуми Тоҷикистон ҷавонои хеле беномус шидагианд. Дигар кишварҳо ҳоле бигем ки ҳатто ки дар кӯча бишинӣ, агар қатъи ягон кас ягон духтар бигзара, ҳатто нигоҳ карданда не положено аст. Яъне ки зани номус аст. Аз як тараф бигирем, ман мегӯм туғриш кардан, яъне ки ӯ номуси худшона ҳимоя кардан, ҳамчун мардбача просто гирифтан, наказат кардан. Сабаб ки сабаб дар дигарҳо ҳам ин чиз чӣ шава, бигем ки дарс шава, то ки ҳамин такрор нашава ҳамин чизҳо. Муҷаррад рафтан аз бигем дар як кишвари дигар воқеан и худаш оқибаташ ҷиноии сексӣ мешавад. Муҷаррад рафтан оқибаташ ҷиноии сексӣ мешавад. На ҳама бигем ки тоқат мекуна места, на ҳама бигем ки соблюдать мекуна, медонӣ намера. Ҳатто ки дар ҳамун давлатҳое ки закрытый аст, ки бениҳоят закрытый ҳаст, вақти муҷаррад кор мераванд, унҷа хай чанд қа тоқат мекунанд, як моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ, баъд маҷбур мешаванд, бо бигем шинос пайдо мекунанд, баъд движение мекунанд, баъд бигем ки номуси ӯ кишварра поймол мекунанд. Ё як духтар боша, чӣ кор мекунад уҷа рафта? Уҷа мераванд, бигем ки духтар, яъне ки оқибаташ чӣ мешава? Оқибаташ ягон бача меёва, бигем ӯ мегираш, намегираш, хулас проблемаҳо иҷа ҳами аст. Ман агар мегӯм ку шахсан президент бошам, президент шавам, ягон инсони муҷаррад дар Тоҷикистон беғарз аст аз 15 то 30 рӯз охиронш аст. Яъне 15 рӯз, 20 рӯз зиёд виза дода намешавад, иҷозати вориди марзи Тоҷикистон дода намешавад муҷаррада. Занат қатъи биё, оила дорӣ, оилат қатъи биё, 100 сол бест, ҳеҷ ка корот надорад. Не ки бигем ки муҷаррад дода намешавад виза. Муҷаррада танҳо визаи тамошо, мисол меояд як инсон безанаш меояд, тамошо ҳақ дора, бигем 15 рӯз, 20 рӯз, максимум 30 рӯз дода мешавад. Биё 15, 20 рӯз, 30 рӯз тамошо ки бира. Визаи корӣ, иқома, иҷозати корӣ, дар иҷозати бизнес, иҷозати дигар чизҳое ки мардум мехоҳанд биёянд бикунанд, яъне ин чиз дода намешавад. Аввалин чиз. Баъзан ҳолатҳое мешавад ки мисол баъзе муҷаррадҳо, мисол гирем, ситуатсия да мешаванд, греза мешаванд, ё ки намедонам як ҳолати бад да мезананд ва аз ӯ танҳо ба ҳамун забонхат ки ягон қонуни правилаи Тоҷикистона вайрон намекунад, агар дар ҳолати вайрон кардан бигем ки конкретно зиндон мешавад, малейшишда. Яъне мисли Корея да мерай ку имзо мекунӣ, коғаз дора ки ман мисол намекунам ҳамин чизора. Дар ӯ ҳолат бигем ки иҷозат дода мешавад Тоҷикистон, ӯ ҳам под контролем, гуфти ҳамон гапо ки лишний движение накуна, корша бикуна ё ки бигем зиндагиша бикуна, лишний гапи чап зиёдтӣ нашава. Яъне ин ҳолатҳо қатъи бигем ки қабул карда мешавад. Агар мо хоҳем ояндаи Тоҷикистона сохранить кунем, ояндаи Тоҷикистона нигаҳ дорем. Имрӯз мутаассифона Эмомалӣ Раҳмон барои 4 танга пул шида хитоиву аҷнабиву узра ки интернет ҳам хел шида истодааст, имрӯз намедонам чӣ қадар духтаро қатъи бозӣ карда истоданд, чӣ қадар духтар, чӣ қадар мардоро обрӯш рехта истоданд. Шояд ки ман дар Тоҷикистон бошам, шахсан бигем ки ягон хитоӣ питоӣ ё ягон каси дигар агар биқапам, ҳам хеле биқапам, рост аловуш бизанам ҳам хел. Не, реально. Барои чӣ? Барои ки як таша мекунӣ, дар дигарош дарс мешавад. Як ташам хел бикӣ, дигарошда дарс мешавад. Ягон ҷои пинҳонӣ надорад. Аз як тараф бигирем, тупой будани, далбаёб будани и ҳамватани худмон ана бигем бисёр афсӯзовар аст. Мо ҳам гаштем, мо ҳам қариб дар ҳамхел хатогиҳо роҳ медодем. Аммо бидан одамои калонсоле, ки пеши моро гирифтанд. Ин порашидани мардуми тоҷика нишонаш аст, ки мо мардуми Тоҷикистон дар ҳамун Россия община надорем. Община, яъне ки круг община, як инсон главный аст, контроль мекуна, нигоҳ мекуна, гап мезана, одамо гӯш кунанд бояд ура. Ин чиза мо надорем, мутаассифона. Ин чиза ман як солҳои хаям, бародарое ки ҳастанд, кадоме медонанд, намедонанд, дар бигем ҳастанд. Ака, охирон рафтагимам дар Россия як бародари авторитет қатӣ, бигем, ба ҳаму рости худаш, дар ҳаму уровень и худаш авторитет аст, болои бад нест. Ана шинос шида мондем случайно, барои паспорт алиш кардан дар кор буд паспорти мара. Ҳам бародар қатӣ шинос шида мондем. Баъд хай даводав кард, короче, кора буд кард, хатиш рафтем дикаса. Ана бигем, ки раҳи дароз рафтем, аз Самара то Уфа рафтем, ай Уфа гаштем, омадем. Хеле, бигем, ки шинос шидем. Баъд ҳамин маслиҳата кардем, ки ташкил кардани ҳамин як системае, ки бояд ҳамаи ҳамин тоҷико, бигем, ки подчинённый бошанд, ҳамунҷа гӯш кунанд, яъне ҳар чизе мешава, ҳамунҷа бояд решать кунанд. Ана якчанд чира маслиҳат кардем. Гуфт, ки бародар, иҷа намешава, барое ки иҷа тоҷико ҳар кадомиш ба рости худ чун, яъне ки ҳар як ҳамо авторитет ба рости худаш подчинённый як дигар инсон аст, яъне ки як чечен, як доғистонӣ, намедонам, як ана дигар ҳамо грузин, армян, хеле рэкетора подчинённый ёш ҳастанд. Ино чун самостоятельный рэкет нестанд. Дар иҷа проблема дар аст. Ҳамин барои ҳамин чизоро сохтан, ин чизоро омода кардан мушкилӣ дорад. Мо тоҷико як шида наметонем. Мушкилии мо сари аст, ки мо як шида наметонем. Қиин аст дар иҷа як шида. Иҷа як жёстко даст дар кор аст, як инсоне, ки ҳам хеле жёстко меҷиқа любой авторитет, любой ҳамо гапзан, любой бизнесмен, любой ҳамо бойбобо, камбағал боборо ҷамъ мекуна, меҷиқа ҳамаша. Гуфт, короче, сила қатъӣ мешава. Ин чиз ба хубӣ, ба гап, ба хеле намешава, гуфт. Баъд як база рафтем, як база бурд, нишон дод якчанд чизора. Гуфт, биё бирем, инамиҷа тоҷико ҳастанд, гуфт, ина мешинем, инами просто та биши мошин да, гуфт, ман мегардам ва ман мегумуд, ки ки чӣ кор мекунад дар иҷа. Баъд рафтем, хай нишон дод, инаи қатӣ науда доля мета, ӯ қатӣ гап мезана, иш ида гап мезана, иш ида гап мезана, ё ҳамашон нами минтақаҳо, ё инаи территорияро нау гап мезана. Леки главный как будто я тоҷик, тоҷик меяд, доляро ҷамъ мекуна, бо мебара, дар дигар кас доля меспора. Хулас, ҳам хеле проблемаро гуфт. Я рэкет дигаш Даврон будаст дар Даврон аз Айни, бигем, гуфтум, ки як вақт додараш қатим шинос буд, ошно буд, заданиш додарша. Ана бигем, Илҳом, Илҳом буд додараш, номаш Илҳом. Хулас, бигем, ҳам хеле, яъне ки мо хостем ира сохтана, аммо мутаассифона, бигем, ки ин чиз нашид, ин чиз нашид. Гуфт, ки ин чиз туғрӣ намегирад дар иҷа. Барои чӣ? Барое ки ҳеҷ вақт ино аз крыш, аз под крышаи ӯ биромада, под крышаи, бигем, ки худошона сохта наметавонанд. Иҷа мушкилии калон дорем. Агар мо ин чиза месохтем, агар мардуми Тоҷикистон ин чиза дарк мекарданд, ки мо единственный, любой тамом бояд, ягон кира подчиняться намекунем, любой авторитет чиқатӣ мебурем, по авторитет на суҳбат мекунем, гуфти ҳамун гапо, мо сарҷам мешем, задан мезанем, киштан мекишем, гуфти ҳамун гапо, сара метем, номусане, гуфта. Агар ки як тараф мегузаштанд кулли тоҷико, худошон ҳамаш, чи дар Москва бошад, чи дар дигар минтақаҳои Россия бошанд, яъне единственный мегузаштанд. Ҳар як тоҷик алахонае, ки як каса раҳбар бигира, ӯ бизай мефурӯша ира, гуфтам, хеле шубҳа дорад. Хулас, ҳамин сабаб шид. Барои ҳамо ин минуси мо аст, ки имрӯз ҷавонои мо на хел, бигем, публично алов зада истоданд, тоҷика сӯзонда истоданд, тоҷика мезак хӯронда истоданд, яъне ки ин коре, ки шида истодааст, ин минуси мо аст. Аз як тараф ӯро агар бигирем, ҳамчун мужик агар бигирем, нигоҳ кунем, мардак гӯри, ӯ мардак номус шаку. Вақте ки ту дар номусаш расидӣ, ответ додестай тада. Вот такой надо тебе наказать, что лезет накидай территория. А як тараф мардак прав ай. Ма реально мужской бигирам, прав ай. Аммо чени мо беномус нестанд, урус ҳам бошанд, вале мо аз дин, аз худову расулу пайғамбару намедонам правилаҳову сатра ҳиҷоб гап мезанем, аммо духтарои мо дар хитоиву ё ки намедонам як бегона омадааст дар Тоҷикистон, гуфти ҳам гапо роман крутить мекунанд, ана гирифта истодан. Мо бигем ки воқеан бояд мо бигирем, аловуш бизанем, итари ҷои жилет нест. Любой инсоне ки бояд Тоҷикистон биёяд, реально бояд дарк кунад, ки яъне дар иҷа мо меҳнат омадагӣ ҳастем, куна ҷиқиданӣ тамом. Лезить нака, ки мебаранд, аловуд мезананд. Яъне реально ҳасти чиз, ягон ҷои шаки шубҳа надорад. Узр, дӯстои азизам, партофта истодааст ҳамин. Ҳар духтаре ки мехоҳад шӯи хориҷӣ кунад, ҷошда паспортша аннулировать мекунем, справкаша дар дасташ метиҳем, ту шаҳрванди Тоҷикистон нестӣ, тамом, Аллоҳу акбар, бира, метавонӣ виза қатъӣ биёи Тоҷикистон, наме то очатай хабар бигӣ. Мо тан мегирем, отат тоҷикистонӣ аст, шаҳрванд аст, очат шаҳрванд аст, акат шаҳрванд аст, аммат шаҳрванд аст. Мо ира ягон инкор намекунем, лекин мутаассифона муҳтарама худат дига шаҳрванди Тоҷикистон нестӣ, барое ки ту мехоҳӣ дар дига шаҳрванд шавҳар кунӣ. Мо тура бигем ки конкретно аз ин ҳолати аз ин ҳолати бигем, аз ин ҳолати чи буд, радар истодагӣ буд. Мо конкретно ӯро шаҳрвандиша аннулировать мекунем, паспортакша дар дасташ метиҳем, як дуои дигаш метиҳем, гуфтиам гапо мусфедора ҷамъ мекунем, мегем бо бия дош бите, як дош метаку биза бира, тамом, тамом дигар. Ту хости, мо хости тура иҷро мекунем. Ҳамин кадомиш дар хитоӣ расидагӣ аст, кадомиш дар эронӣ расидагӣ аст, кадомиш дар афғонӣ расидагӣ аст, кадомиш намедонам дар франсуз расидагӣ аст, кадомиш дар амрикоӣ ва аврупоӣ расидагӣ аст. И ягон ҷои шак шубҳа надорад, паспорт аннулировать мекунем, мегирем, метиҳемаш, бира. Мо ҳеҷ вақт ай пушти духтар паспорт наметиҳем як ҷавона дар Тоҷикистон. Биёя, ҳо, ма зан мегирем, дар иҷа ма паспорт мегирем. Ин қонуна полный айрешаш мекунем, мепартоем. Мардаки гирифтӣ, биги бира занта нигоҳ кун. Ту келин шида наёмадести дар давлати мо, ки мо тура паспортат битем. Ту мардаки, ту мегӯӣ ман мегирам, ту хотири паспорт мегирӣ ира. Не, мо тура паспорт наметем, наоборот, ирам паспорт аннулировать мекунем, дар дастат метем, биги бира. Ҳамин худтон якдигаритона хостед, аннулировать паспорт, тамом, кадоме боша набоша. Яъне ки ин масъалаҳо ҳаст, ин масъалаҳо ва дохил шидани бигем ҳамон муҷаррад, чӣ духтар боша, чӣ бача боша, ин мушкили асосии оқибати зинову секса ба миён меорад, ягон чизи хуб намеорад. Танҳо бояд ин чизоро дарк кард ва фикр кард ва ин масъаларо ҳал кард, ки кира ту виза метӣ дар Тоҷикистон, иҷозат виза кира метӣ, ки меояд Тоҷикистон? Мехоҳӣ дар давлататам хеле фаҳши фоҳишаву уна дискотека ки бурдан духтарои тоҷик қатъи бачаҳои хитоӣ дар музикаи тоҷикӣ рақс кардестай, бо съёмка кардаги, ҳуй кааги болоша гуфти ҳам гапо пол рост ситораҳо тофта истоданд дар уҷа. Медонед амира, офтобу моҳтобу ситора дар у дурун тофта истодааст. Шиштагӣ киртара боло кардагӣ. Барои чӣ? Барои 20 сомон, 30 сомон пул, барои 100 сомон пул рафтагӣ. Барои чӣ? Барое ки ӯ муҷаррад аст, хавш да мефура, иш да мефура, меравад. Чӣ кор мекунӣ? Мо номус надорем, кура бигирем, баремш алло бизанем. Я беномусем, халос, мешинем тамошо карда дар интернет, бо лайк мемонем. Ё тӯй мекунад дар уҷо омада, марҳамат, тӯй кардани, о биги паспорт аннулировать кун, те биги бира, бира бачам, бира бачам, ба Хитоя мерай, ба Амрикора мерай, Ба намедонам Ҳиндустон мерай, ба Покистон мерай. Бира бачам, таваккалат ба Худо. Таметемат паспорти Тоҷикистон нест, ту дигар умуман шаҳрванди ин давлат нестӣ ва даъвои шаҳрвандии давлат накун бачам. Хости бира онамҷа даъво кун. Ҳар коре мекунӣ бикун. Тамом. Яъне бояд мо и чизора бояд пеши раша поэтапно гуфти ҳамун гапо бояд чётко бигирем. Ё ки 1 литр бензин мегирем ва мегардем кӯчода, кадоме ки ҳам визара метемиша омадана, баъд кадоме ки ҳамун духтарои мо да ҳами кора кардана, меқапем мебаремаш алов мезанем. Меқапем мебаремаш алов мезанем. Дига илоҷ нест. Ё қатли куштор, ё бо мутобиқи як ақли солим пеши раҳи проблемаи мушкилиҳоро гирифтан. Яъне дигар иҷа ихтиёр дасти ҷавон ва мардакҳои кишвар да мемонад. Ман мегӯм ку ман ҳамин қасол гаштам, ман ягон правила ягон давлата вайрон накардам, накардам да духтарош движение кунам, нагирифтам духтарош қатъи бигем ки бирам алоқа кунам. Максимал дараҷа бигем ки хидмат қапидагим. Барои чӣ? Барои ки мардак обрӯша и занаш, и духтараш. Ман чӣ кор мекунам лезит када дар иҷа? Ман мардакам бикунам, бигӯм кадан мегирам. Леки оқибаташ чӣ мешавад? Оқибат ча фикр кардан дар кор аст. Ва инсонҳое ки оқибат ча фикр намекунанд, дигар хай баъд оқибаташ як литр бензина гуфти ҳамун гапо, як алови дигаш мезанад, намесӯза мерава. Ранги ҳамун ҷавони тоҷик чӣ кор кард? 1 литр бензин қатъи аловш задан сӯхт рафт. Мефаҳмӣ намера? Оле агар ҳамун тоҷика пирсӣ, ҳамун ҷавон агар биқапӣ, оле дар Тоҷикистон зан гудак дора ӯ. Мефаҳмӣ намера? Проблемаи Россия ё ки намедонам як кишвари дигаре ки мо муҷаррад мешем, инами правила нест ки ту занат қатъи биё омаданӣ ё ту занат қатъи биё, бародарам иҷа. Барои чӣ? Барои он ки ту безан шайтон мегӯян барандаи роҳ аст, ту як кори хато мекунӣ дар иҷа, ина ҷанаи ҷавоно ай худ мераванд, гуфти ҳам гапо полни рост контрола вайрон мекунанд, меқапанд, мебаранд, аловат мезананд. Дига иҷа на давлат ҷавобгӯ аст ба тура, на кишвар ҷавобгӯ аст, на қонун ҷавобгӯ аст. Барои чӣ? Барое ки ту дар номуси инаи бачаҳо бозӣ кардагӣ, ту дар номуси инаи мардак бозӣ кардагӣ, инаи кишвара мардакоша номусашда бозӣ кардагӣ. Аловат задан тура ора ягон қонун суд намекунад. Айб айти сар шидагӣ аст. Гуфтагӣ панияти бояд додан дар кор аст. Ҳамун инсоне ки қадам мезанад Тоҷикистон бояд ура кун ай паниятира дар ҳамун рехи гӯшаш ва када ай тай қунуш бояд най паниятира дода бимонӣ ки о кунаки наҷиқидӣ, кунаки наҷиқидӣ. Баъд мо гуфти ҳамун гапо ку кунта ба дигар чӣ меҷиқем? Омадӣ кунта биҷиқ, корта ки пулта кор ки зиндагита бира лезит накун. Инаи паниятира додан дар кор аст. Инаи паниятира медонед? Барои ҳама имрӯз хитоӣ меояд Тоҷикистон, зан мегира, ай зан дора дар инҷа паспорташ бите. Ура када паспорт додистем хитои ма дора. Оз Тоҷикистон аҳолиша ин сол бояд ҳисоб мекунанд ай сар. Оз мо сразу ай 9 миллион ку як 15 миллион мешем. Барои чӣ? Барои 5 миллион хитоӣ ва дигар миллата шаҳрвандӣ додагӣ ҳастанд кишварда. Мефаҳмед амира? Ҳа чӣ бигӣ? Зан гирифт. Ҳа чӣ? Зан гирифт, бите занша дар дасташ, паспорти занша манили род кай дасташ бигӣ, бугу даствидос. Тамом. Мекунӣ шу, бира, нахрин ша иҷа. Набинем дигар дар иҷа. Омаданӣ ё виза мекунӣ меоӣ? Як чанд рӯза хабар мегирӣ бо ҳуй бихибра. Тира уҷа чӣ кор мекунанд, намекунанд, мо дигар тира на дифоъ мекунем ҳақ ҳуқуқта, на гуфти ҳамун гапо дар темаи ту аралаш мешем, барое ки уже темаи ту темаи ихтиёрии худт аст. Яъне худат тақдири худта, судбаи худта худат чӣ кор кардӣ? Худат ихтиёр кардӣ. Так что иҷа мо ягон виноват нестем. Ана ҳар бало меояд аз сарат, ҳар хазон меояд, мезананд, мекишанд, дорд мекашанд, издеваться мекунанд, таҷовузат мекунанд, дигар талпавоят мекунанд. Дигар ки ту рафти паспорти дигар бигем аммо аннулировать ки кардем паспорта, дигар ҳеч ка тура ҳақ ҳуқуқта дифоъ намекунад. Тамом. Бояд инаи паниятира бигем духтарое ки дар дигар мардои дигар кишварда шу кардани ҳастанд, бояд мо чӣ кор кунем? Инаи паниятира дар ҳамин вехи гӯшаш битием ки то ки гуфти ҳамун гапу ози ман шуки кардам, значит ман аз баҳри шаҳрвандии Тоҷикистон бояд бигзарам. Ва кадоме мегзара фарқ надора, агар духтари ма боша, духтари ма боша бихоҳам ин чиза, паспортак аннулировать мекунам, дар дасташ метам, мегӯм бачам та ҳамин рӯз шаҳрванди Тоҷикистон нестӣ, не ки фарзандам ҳастӣ. Ака омаданӣ кишиди ягон вақт ягон виза ки баъд биё. Тамом. Ма дигар тра пуст ма пазор шам, не ки ватанам пазор нашава. Фаҳмидӣ? Як ҷо рафтӣ, ма шаҳрванди Тоҷикистон гуфта паспорти тоҷикӣ нишон надиҳ. Пуст биган ки фарзанди фалония пазор шава, як одам мешава, кишвар пазор намешава, кишвар мазоқ намешава, кишвар масқара намешава. Барои ҳамон паспортак аннулировать и дасвидос. Хости ӯ аст, хости инсона мо противаш намеброем. Хостиш аст паспортш аннулировать ки те дар дасташ. Шаҳрванди Тоҷикистон нест дигар. Яъне ин чизоро бояд мо болои сари ин чизо бояд кор кунем, бояд фикр кунем болои сари ин чизо. Ман гуфта истодам, аввалан муҷаррада виза додан дар Тоҷикистон, иҷозати кор додан ё ки намедонам дар уҷа занаш мондагӣ хича тоқа омаданӣ Васия миёй, оилат қатӣ биёй, агар кор кунӣ дар иҷа оилат қатӣ биё, мо иҷоза метиҳем. Худда визаи корӣ, оилатда визаи бигем иқомавӣ метиҳем, биё марҳамат, бигем оилат биёя беста авқот та куна, чой та куна, пушоко та бушувад, кор та бикӣ, биё зиндагӣ та бикӣ. Васия бояд бира иҷа. Яъне ки ин чизоро бояд мо чӣ кор кунем? Бояд чётко и ясно, чётко ясно бояд монем ин масъалаҳоро. Ман худохоҳ агар оянда мегӯм ки оянда агар яъне мардуми мо, ман худам тоқане, мардуми мо агар ҳамчун бигем ки раҳбари худаш интихоб кунанд, албатта бемаслиҳати мардум не, яъне бо маслиҳати мардум я референдуми хуби тоҷикӣ қатъӣ бигем, ана аксар чизҳое ки дар Тоҷикистон имрӯз қарор дорад, ки нам хеле фаҳшу фоҳишагӣ, нам хеле тумталақай тунталақай, иёра бояд як референдум карда, яъне поправка даровардан дар кор аст. Омадани одамо, омадани рафтани худи ҷавони тоҷика, худи ҷавони тоҷика, на ин ки мода меомадагира, худи ҷавони тоҷик аз кишвар ба як кишвари дигар рафтан муҷаррад танҳо худ чия бигем, набояд мо иҷозат битем бизана бирава. Оқибаташ инамитаре мешава, аловуш мезананд, ӯро даво карда наметонӣ. Мерай бачамо, зан дорӣ, занат қатъи иҷозатат метем бира. Худат ам билетат пирра бошам ку, билети занат 50%, амо айраҳои худ монда, амо сомонайра намедонам ва ғайра айроҳои худ монда. Иншоалло хоҳа оянда якта бигем ки ният да ҳаст да, ҳамин сомону намедонам ришқаву чикриву чоқла намекунем, ҳамин номои тоҷикӣ хишрӯ. Мисол дар ҳаво чӣ мекунад? Парвоз. Номи компания бояд парвоз боша, парвоз, парвоз айр. Мо парвоз мекунем. Як чизое ки мутобиқ боша бояд аморо нигоҳ карда мондан дар кор аст. Ҳамин чизе омад сомону ришқаву чикриву чоқлаву намедонам каҳ каҳдону як пустак ҷиғели ҷанда номоро овардан мондан мондан мондан, иам кори нохуб аст, иам кори нохуб аст. Яъне ин чизоро бояд мо чӣ кор кунем? риоя кунем. Вақти анам хеле компанияҳои худмон мешава, мо дар ҳолате ки тюрьма тюрьма ҳаст, бибинед, тюрьма одама мебаранд, тюрьма мекунанд ва бигем чанд моҳеда зани ӯро чанд рӯз ҳамроҳш иҷозат метаҳанд. Сабаб чи? Сабаб ҳамҷо мардак мардака накуна гуфтанд, ҳамро иҷозат метаҳанд дар тюрьма. А вақте ки ҷавони тоҷик мерава Россия, 4 сол 5 сол ӯ хонаш намеояд, 2 сол 3 сол зану кӯдакаш дар хона мондагӣ. Оқибат чӣ мешава? Оқибат дар уҷа зино мекунад. Зино шид чӣ мешава оқибаташ? Оқибаташ мегиранаш аловуш мезанад, мегиранаш аловуш мезанад. Вот барои чӣ? Барое ки номус доранд. Ӯ ранги мо беномус нестанд. Ӯ миллат номус дорад. Кофирам боша, русам боша, гуфтиам гапу номус дора. Ӯ гирифт аловуш зад. Биги бача, унаша гири гу мезак ма бих. Оли чӣ шид оқибаташ номаълум. Ушам киштан, ишам киштан. Ки да даво мекунӣ? Иш қунгоӣ рафтааст, иш духтари 15 солара ба сараш рафтааст. Ман ҳечи гуфташо наметавонам. Ман мегӯм мардакҳо номусша дифоъ карданд. Ин ая тараф бигирем. Лекин бояд агар ҳозира да бигирем, мутобиқи қонуни Россия қатъи бояд бигем ҷавоб битан. Хеле самасуд шид. Ну шояд ки ӯ ҳам дигар диқа нигоҳ кардан, қонуни ёра ҷазо дода натониста истодааст. Қонуни ёра ҷазо намета. Ранги Эмомалӣ вори Путинам барои пул шида инами яшоти эмигрантҳо миллиард даромад карда истодааст. Сар додаги аст, таҷовуз мекунен я дигартона чӣ коре мекунен, лиш ба мада пул биёя. Путинам гуфт контрол накард кора, дигаршам контрол накард. Ҳама дизд ахмақ ки сари қудрат омад, мардум конса консов самосуд да мегзаранд, яъне ки худшон решение кардан да мегзаранд. Уна ҷавони узбек аз Узбекистон, унамо отдели сахт пулоша гирифтааст. Аюҷа оточаш занаш пул мега, пул надора. Охирон пулша кашидан гирифтааст ку битона бор карда омадааст, задааст адела гуфтиам гапо дар тирзоша битон шапак кардааст, камаз қатӣ ҳамла кардааст. Вақте ки дига вынужденӣ шидӣ, самосуд да мегзарӣ. Мефаҳмед? Вақте ки зур омад, уже инаиҷада омад расид ку, мебинӣ ки дига давлат гӯш накарда истодааст, дига қонун ёра иҷозат дода истодааст ин корора ку, баъд самосуд да мегзарӣ. Ва меқапӣ бензинш мерезӣ, аловш мезанӣ. Реально ягон ҷои чӣ нест. Ва меқапӣ дорш мекашӣ. Мефаҳмӣ? Ва меқапӣ звонша мебарӣ, гӯшша мебарӣ мегирӣ. Ва меқапӣ чулчулша мебарӣ мегирӣ, сараш метӣ. Лезит кардани кишвари мад омада путат кардани та. Яъне ин корро мекунӣ ки то ки ӯ вақт гуфти ҳамон гапо, баъд самосуд қатъи пеши раҳи ира мегирӣ. Мо ҳукумата интихоб накардем барои фурӯхтани номуси мо боша. Мо ҳукумат ихтиёр накардем ки барои фурӯхтани нанг, номусу имони мо боша. Мо ҳукумат ихтиёр кардем ки дифои номус, дифои имон, дифои бигем ки ҳаёи мо боша. На ки барои 4 танга биёран бидоран хитои маҳшар, дигар маҳшар лиш ба пул боша биёран бигем ки бигирен дар иҷа гуфтиам гап ҳар коре мехоҳен кардан бигирен. Не, ин чиз намегзара. Ман бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта истодам. Ма бошам завону гӯшоша мебарам мегирам. Хеле мебадам. Оли ман чанд хитоиро тари алов зада будам, оли чанд каси дигарро тари зада будам. Ягон ҷои шаки шубҳа надора. Вақти кора карданда мо худмона дифоъ карданда, номуси худмона дифоъ карданда маҷбурем. Ва ӯ ҳам ози айни ҳоли нами маҷбур аст. Чӣ кардан? Гирифтан ҷавони тоҷика бензина рехтан, алов задан. Тамом. Шашлик шид дар дуруни лес, ба ҳамеди номуси касеро поймол кард, гирифтан шашликш кардан. Шашлики тоҷикӣ. Халос. Яъне ин чиза бояд ҳукумати Тоҷикистонам бояд фикр кунад ки равон кардани ҷавони 15, 16, 17 сола паспорт додан, загранпаспорт додан, ӯро равон кардан, ин як кори ахмақӣ аст. Узбекистон як чизи зур дошт то имрӯза. Загранпаспорт ҳама гирифта наметонист, то синни соли муайян надошта бошӣ ё ки то дар дастат як паспортгирӣ ранги визагирӣ буд да, яъне барои чӣ мерай, киҷо мерай, чӣ ҳол дорӣ, барои чӣ, чӣ гап аст. Яъне ҳамин иҷозати биромад, воридоту содироту ҳамин инсонҳоро ворид мешиданду медаромадану хориҷ мешидан, инҳоро ҳамаро Каримов, худораҳматӣ ку, жёстко контроль мекард, ки сабаби нами фаҳшу фоҳишагӣ нашавад. Яъне биромадани духтарҳо дар дигар кишварҳо спецслужбҳо нигоҳ мекарданд ва ҳар ҳолати нам хеле не то мешид ку, ӯро мегардонданд, меоварданд дастрочина, намемонданд дар хеле бигем. Ҳозир имрӯз чӣ шида истода, зузи бибинед. Дига ҳами сарихтиёр шидан, гуфти ҳамун гапо, Имомалӣ ду дар уҷо омадагӣ аст. Ҳозир ҳамара ӯйдо демократия. Демократия ин нест. Демократия оне аст, ки ту номуста ҳимоя мекунӣ, ту менталитетта ҳимоя мекунӣ. Демократия шид гуфта кунелич мекунӣ, демократия шид гуфта открытый, дига дига, ин демократия нест. Шумо демократияра иштибоҳ фаҳмида истодем, мефаҳмед? Демократияи аслӣ оне аст, ки ту ва номуста ҳимоя кунӣ, касе дар ту дахолат накуна ва ту тасмими ба мутобиқи менталитет, фарҳанги худат тасмимоти зиндагита бигирӣ. Озодии сухан, кадом озодии сухан? Чӣ аст озодии сухан? Ҳа, гап назан, мебаранд, мекишанад. Ин як ебанутизм аст. Умуман озодии сухан гуфтанда, сухан бояд мантиқ ва маъне дошта бошад, мазмун дошта боша ва бигем ки намо мешидагӣ боша. На ин ки озодии сухан ай гуфта бибирой кун талич кини. Э, демократия, ти чӣ ҳақ дорӣ? Ман чӣ кор мекунам? Ман модарта фалон мекунам, демократия аст? Кадом демократия гирифтистӣ? Тура ки иҷозат метаҳад, ки ту кунелич мекунӣ, дар кӯча мебурой? Тура ки иҷозат додеста, мерай ё в рот мерай, дар таи хитоиву дар таи дигар миллат кунтагиз мекунӣ, хоб мерай? Тура ки иҷозат метаҳад ин кора карданӣ? Паспорт аннулировать мекунем, дар дастат метиҳем, бира сикае ки ҷойда мекунӣ, када мегӣ, ту дига шаҳрванди Тоҷикистон нестӣ. Не ки ту паспорти тоҷикӣ дорӣ, ту должен, сука, подчиняться карданда. Мо ҳақ наметем номусмона бифурӯшем ва комед лезить мекунен. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта истодам. Забон тай ҷане, забон тайнаҷа шикоф карда, ҳалқит кашида гирифта ку мебарем. Комед лезить мекунем. Оли Эмомалӣ ай барои шуморо инай қадар додааст. Эмомалӣ аст, ки ин миллата то ин дараҷа ғуруру номусша паст кардааст, ки ҳар ка биёяд дар Тоҷикистон, ба тағораи худаш рақс карда истодааст. Тоҷикистон мард дора ва мардош номус доранд, мардош нанг доранд. Ин поведение шумо, на ин ки бигем, ин поведение шумо, яъне на як духтара зино кардан аст. Ин поведение шумо ҳамин туфтела кардани номуси мардои тоҷик аст. Шумо ӯ духтара не, номуси мардора лезить карда истодем. Номус шуҳар духтарера ки нами хитоӣ карда истодааст, дигар аст, ӯ духтара накарда истодааст. Ӯ инами ҳар якта тоҷикистонира мардака ку, ай Эмомалӣ саркардагӣ, ай эшону домлову махсуму омиву алкашу пионскаву мардикору бизнесмен, ҳамае ки аст ку, ҳамиёра ҳамаса номусша гоида истодааст. Не, хеле ошкортар гап занам, унами хитоӣ номуси ҳамамона ку кадаистай хитоӣ. Медонед барои чӣ? Барое ки мо номус надорем, ки духтари худмона ҳимоя кунем. Ҳа, демократия гуфта, турсик пӯшонда мондагием, бира бача. Баъзеоша бетурсик сар додагием, бира бача. Демократия, эй, биза дих ки бигард, нашара биза, кальян биза, демократия озодаям. Ай чиз и демократия нест, братишка, иштибоҳ мекунӣ дар демократия. Демократияра худо хоҳад ку, Астанаев меёрад дар уҷа, унаро баъд мебинӣ демократияра. Попробуйте ки гуфти ҳаму гапо, як чизе аз менталитети тоҷикии мо берун боша, як ҳад ҳараката. Мутра намонем, ки бо як каси дигар наказать кунаву обрӯи мо пас шава. Мо худмон тра меорем, наказать мекунем. Вале ма якм видеое дидам, ку мезака хирондам. Ма ка ҳама гапа нагуфтам, просто хидма хапидам, хидма ку бо қапидам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мардак бошанд ҷавонои тоҷик, аввал ҳам бачара меқапанд, баъд воша мебаранд дар ҳам дуруни ҷангал, бензина мерезанд, аввал ҳам бачара алов мезананд дар пеши чишми во, барое ки ту обрӯи тоҷика пас кардӣ, поведение т кардӣ. Аввал ира алов мезананд, мерези бензина ку, аловш мезанӣ, ӯро мегӯй: «Тамошо кун», барое ки аввал айб айшида ай кунте ҳам хел аст, баъд воша ки шумо и кора дар ҷай тарӣ кардед. Фаҳмидед? Бояд тоҷик, тоҷикистонӣ бояд ба якдигар подчиняться кардан, гӯш кардан. Як инсони камтарак мировоззрение ш кушодтар аст ку, ҳамуро гӯш кардан, чӣ мешава оқибаташ, чӣ ҳадда ҳаракат кунем, чӣ кор кунем, чӣ кор накунем. Ин масъалаҳоро ку бояд ба хубӣ намешидани чиз аст. Ира ма шумо да имрӯзам мегум, пага мегум, пагаи дигам мегум. И чизе нест, ки ба хубӣ биёя як ҷавони тоҷик, як дигар кас бигем, ки чӣ кор куна, подчиняться куна ё ки гӯш куна тра. Ҳар кай пеши худаш рафта истодааст. Умуман, аму дискотека рафтаам, ҷавонои тоҷика ҷамъ карда, чинда оварда ку, як ҷода дароварда, як бор футбол кардан дар кор аст. Кадомиш ки дискомандан, аввал аввалин чизе ки ғуломӣ мераванд, рӯз ғуломӣ, шав дар дискотека мераванд. Ман худам ба чишмом дидагӣ ҳастам. Рӯз дар стройка, шав меоянд, баъди стройка мераванд дар дискотека кунҷумбонӣ. Баъзеш то соатҳои 1, 2, 3 шава кун меҷунбонанд, духтарои русо қатӣ мезананд арақа, пиён, ҳешаш рафтагӣ, ҷанги ҷанҷол, шата хӯрдагӣ. Баъд бо меоянд саҳар қати ховул ховул дар стройка. Баъзеош аз стройка меғалтанд, мембиранд. Сабабеш ки шав дар дискотека буд, ӯ хов накарда буд, ӯ ховолу буд, парид рафта юҷа. Вай хов сер кардаги не, то соати 3-4 саҳара дар дискотека буд. Омад, 2 соат хов кардагӣ аст, хестаас, ховул дар стройка боло биромад, ғалти сараш тов хӯрд ё ховуш бурд. Мефаҳмӣ намира? И просто так нест и чизо, ки амара мо бигирем, гинора дар калаи и бизанему, дар калаи ӯ бизанему, дар калаи и бизанему, мо ҳами святой ем худмо. Не, мо 90% ошибка и худмон аст, 90%, даже 99 бугум, хато намекунам. Хатогӣ дар худи миллат аст. То агар шумо хатогии худтона ба кала нагирен, шумо ислоҳ намешен. Медонӣ намера? Шумо ислоҳ намешен. Ман тоҷик нестам, бале, ман қалағам, ман тоҷикистониям. Тоҷикистон ватан май ва менталитети Тоҷикистон, кулли менталитеташу менталитети май. Ман дар менталитет калон шудагием ва ман ӯ менталитета ҳимоя кардестам. Худат бира, бародар, маму тоҷикам бошӣ, ба фикрам, ки як мисли ҳаму бира ягон духтари 15-солаи руса движение, ки хитан баран, я алов бизананд. Дар бораи хитан бо як видеои дига мекунем, ки зуруш кардан, аловш задан. Фаҳмидем, дӯстои азизам? Яъне ки ин чизоро ҳатман ба гӯшотон бигиред. Ҳастен авторитетое, ки дар Россия нара не ким киёра долия полия хеле чизо натен, сарҷам шен, сарҷам. Ду авторитети тоҷик дар Самара ба якдигариш туғрӣ намегира, иш против иш мезана. Сабаб чи аст? Сабаб ки на территорияи мара и гирифтагӣ аст, ма территория иш ба сари иша. Иш команда як гурӯҳи чеченуда дохил шидагӣ аст, иш дигар командара крыша овардагӣ аст. Бовар кунед, дӯстои азизам, бовар кунед, тоҷик ба сари тоҷика дига миллат овардагӣ аст, хотире ки на тоҷикора ма бигирам. Тоҷик тоҷика аробакаш кардагӣ аст: «Давай, бозорда тай дасти ма да ароба бикаш». Ира бегона кардагӣ нест, мо худмон худмона када омадем. Ва бояд як группа боша, бирава дар дискотека ва дар дигар ҷо, нам хеле дискомандора бихапан, биёран ку, я футболи тоҷикиш кунанд, бигӯянд, ки як бор дига агар Мебинем сағира дар намиҷа ку билет тама хид мехарам, инмиҷа дафт мешавад. Ман тара дига дар территорияи Россия дидам ку капа дуд мекуна сағира. Пунта кор кунӣ омадӣ? О, кор табу ки ништяк ҳуй бихай ҷабат. И кора нака, фардо обрӯи тоҷик аст, мебаранд, аловот мезананд, мо ҳичи гуфта наметонем дар ин соҳа. Барои чи? Барои ки ту духтара движение кардагӣ. Мебаранд, аловот мезананд, обосновать мекунанд за твоё поведение, нем поведение шда мо наказать кардем. Мо ҳичи гуфта наметонем дар ин масъала. Ин масъаларо манзарат барои эфир чишида истодааст, партофта. Ма ягон шаки шубҳае надорам ки аксари инсоное ки дар Россия мекунанд, таи шата меғалтанд, таи шата мехӯранд, дар Тоҷикистон зан доранд. Зан доранд дар Тоҷикистон. Неки агар ҳамира Тоҷикистон ҳам контрол мекард ки занш ҳамроҳш роӣ мекард, уҷа як амбассади соз медошт ки ҳамин оилаҳоро камкам контрол кунад, нигоҳ кунад, хона понара исусра бигем лиш нашава, ҳамин чизо намешава. Ҳамин чизо пеши раҳш гирифта мешава. Аммо мутаассифона мо дар ба дарем, хок ба сарем, мо на дар ватан номусмон монд, ҳаққу ҳуқуқмон монд, на берун аз ватан. Мефаҳмӣ намира? На берун аз ватан. Мо як раҳ дорем, мегардем ватан, мерем намҷа, мешинем, биёр кора, марҳамат, организовать ки ё бикунем. Ватан метавона пулаш, наму чизаш, чораш, тилло, танга, овуш, светаш, ҳамун пуле ки Эмомалӣ дар 100 миллион доллар самолёт мехара, 100 миллион доллар дар тоҷик чанд сол мехара халқи Тоҷикистон. Не ки Эмомалӣ просто самолёт мехара ва ӯ самолёта лично использование худаш бо обслуживать мекунад солона фалон фалон миллион доллари дига. Медонӣ намира? Ҳамаш чи ай буҷаи, яъне ай кисаи давлат рафта истодааст. Эмомалӣ ай кисааш расход накарда истодааст. Ё фарзанди Эмомалӣ ё набераш мегира 300 та Бентли ва Джентли дар Дубай хона ва одихи кар фар миллион расход карда истодааст. Ҳамун пула тақсим куна, ҳамамон дар бридаи нон мераса дар Тоҷикистон. Намемрем ай гишнагира. Ҳамун қадар ҷанг буд соли 90, ҳамаи ҷо минус дар рафта буд, намурда будем ай гишнагира. Гишна монда бошем, я бало кадем, зинда мондем. Тем более ҳозир ҳеҷ ка намембрад. Мерем дар ватан, меистем ва ватана бигем ба даст мегирем, ҳимоя мекунем. Ман мефаҳмам, аки намедонам ин генералои мо бигем ин инсонҳое ки дар органу, дар прокуратура ва ғайра кор карда истодааст, ман фикр кунем ки кадоми ҳамун хитоӣ агар духтари тоҷика қатиш хов мекуна ку, яъне ӯ духтари тоҷика не, ӯ дар пагони инаиё таҷовуз карда истодааст, дар даҳани инаи генерало таҷовуз карда истодааст. Барои чӣ? Барое ки ҳимояи ватан айни ҳол дар дасти ӯ аст. Ё ки шанс битан мо бидроем ҳимоя кунем, ё ки ҳимоя кунанд. Медонӣ намира? Бояд ҳимоя кунанд. Мо ҳамаро гирифтем дар хитои, дар дигар миллат конои даркориро додем, тоҷикоро дар дасташ пакетша дода сар кардем Россия, бирен дар уҷа ғулом мекунем. Мо иҷара инаё даметем, барое ки мо айё 50 дар 50 долия мегирем, ҳеҷ када ё намегиранд, ё ҳақша мегиранд, мераванд, шумо ғуломӣ кардан мегирем, мо ҳам ҳақмона мегирем, боем зиндагӣ мекунем. No проблем. Номуса фурӯхтагиам, бародарои азизам. Ҳа, ман на нанг мондааст, на номус мондааст. Имрӯз айби худи бигем мардуми тоҷику тоҷикистонӣ аст. Баргаштан, ватана қапидан, ватана сохтан, ватана обод кардан ин вазифаи манат аст. Ба гирехтан ва ғайра чизҳо намешавад. Ман мегӯм ку ватана инқилоба кӣ мекунад? Ту мекунӣ, ту мекунӣ, кадоми мекунен инқилоба? Биен ку ман мекунам. Ё беғарз аз др кад афанди ку чизи дигар нест, кадомед ки дар хориҷ ҳастед. Ман ира реал нагуфтагим, дар вақтшам Аз рӯзаш гуфтагӣ ҳастам ва то имрӯзам мегӯм. Инқилоба мекардагиҳо дар дохиланд. Дар мардикор бозор истодагиҳо не, дар дохил будагиҳо. Дар бозор савдо кардестанд ку ӯ намекунанд. Ӯ дар масҷид намоз хондестанд ку ӯ инқилоб намекунанд. Реально бидонед худтон. Инқилоба инсоне ки дар ҳамон боло кор мекунад дар Тоҷикистон. На танҳо дар Тоҷикистон, дар любой кишвар инқилоб дар ҳамон уровни правительства мешавад. Ина бибинед, як палвон, оддитарин чиз, як палвон ё намедонед аз спортсмен мушдан ММА чемпион, дар ММА подписаться дора, контракт. Ма қатиш барм я шкатурчика дар дарни клетка бидозм мезани, бугум қатиш чӣ мега? 10 таша бидоз мезана. 50 таша бидоз ку мезана. Барои чӣ? Барои тактикаи ҷанг дора. Ҳамин революсиям, инқилобам, тағйироти давлатам аз мардикор, аз кӯчава, аз мантв, аз бигем намедонам савдогар намешавад. Ин чиз иштибоҳ аст. Кадоме ки ҳамин тасаввурота дорад, ман мегӯям ки иштибоҳ мекунед ин чиза. Таҳаввулоти мардумӣ дар кадом ҳолат мешавад? Дар ҳолате ки ҳама мардум дар дохили ватан мешавад ва аз ҳукумати худаш бигем ки мебироем, мегӯям мо гишнаем, биёр хай нон биёр ё ҷои кор биёр. Дар ҳолат бигем ки як таҳаввулоти мардумӣ шояд бихезад. Аммо дар ҳолате ки мо дорем имрӯз Россия задестай, киштестай, парондестай, ҷанг бурда истодааст ку мурдем дар ҳамон ҷо шиштагем ки як қадам ис намемонем, намебироем. Има бурам чӣ кор мекунем? Дар инҷа мест. Мо инқилоб намекунем ин мардум. Ягон инсоне ки дар Аврупо аст, ба умедаш нашен инқилоб мекунад. Ман инро шумо дар реал намегӯм. Дар Россия будаги инсонҳо ба умед нашен инқилоб мекунад. Инқилоба мекардагӣ дар уровни правительства, генерал, полковник, майор, гуфтиам гапо, вазир, назир, суд, прокурор ине ё мекунанд инқилоба. Ине ё мекунанд инқилоба. Не ки мо чӣ кор карда истодем? Ака биён, ака чандин сол нагуфтаги гапҳоро ки дар ҳамин охираш бугум монам. Суд душмани мо, прокурор душмани мо, генерал душмани мо, ҳамаро мо худо монда настроить кардем душман. Ду ахмақ биромадем, ҳама прокурор фалониро таҷовуз кард, прокурор взятка хӯрд. Ӯ шанс ай кора карда истодааст прокурор. Мо чӣ кор карда истодем? Барои моро дастиса, ма да бовар кунем ку, ҳозир ма барои шумо ҳамун документҳоро агар ҳамаш ҳамун скрин карда бировардагием. Ҳозир бирорам дар бораи ку 500-600 одам ки дар суду прокуратура ва ғайра ва ғайра ҷойҳо кор мекунанд, бигем ки ма да дастиса роӣ кардагиам. Ина ина фалони аст, ина фалони аст, ина ина духтарча, ина бачаша, бачаш ина ҷа кор мекунад, духтараш ина ҷа кор мекунад, домодаш дар ҷа кор мекунад, иш дар ҷа кор мекунад, худаш дар ҷа кор мекунад, ина ҷа ина қадагааст, ина инаёра заминша гирифтагия, инаёра ҳақша хӯрдагия, ина ҷара гирифтагия. Ман як таямура ку биромада гуфтагӣ нестам ва намегумам. Барои чӣ? Барои ман медонам, ақли солим дорам ва дарк мекунам ки ман набояд ҳамватанома аз пушти як сиёсати нодурусти Эмомалӣ якдигарда мо мухолиф кунем. Бибинед, дар мобайн як гудак ту намонед, оддитарин чиз. Як гудака монед. Ҳамун гудака оташ ҷанг кунад. Куҷо мерава гудак? Оташ химчара бигир, ози мезанам, угрожать кунад. Гудак куҷо медава? Кучоқи очашда. Фаҳмидӣ? Хит кардӣ? Вақте ки мо инро угрожать кунем, битарсонем, вақте мо инро дар бораи бибирорем, намедонам ва ғайраша, ӯ куҷо ки мо ӯро угрожать кардестем, вақте мо дар бораи оилаю куҷо мерава? Кучоқи Эмомалӣ, почаи Эмомалиро сахт мекапа. Ман барои чи як рӯз гуфтам ки мо умри ҳукуматдории Эмомалӣ Раҳмона боз ба 20-30 соли дигар дароз кардем. Барои чи? Барои ки мо иштибоҳ кардем. Мо иштибоҳ кардем. Мо омадам Аврупо, оддитарин омадам Аврупо. Барои ман шанси хондан аст, барои ман шанси кор кардан аст. Ман ин шансҳоро истифода бурда истодам дар зиндагӣ. Барои ман дигар шанс аст, ман ёро истифода бурда истодам. Вақте ки як инсон суд мешавад, прокурор мешавад, барои ӯ шанси дуздӣ аст, барои ӯ шанси гирифтан аст. Пас барои чӣ истифода набара ӯро? Ё як генерала, ё Ятимова, ё дигара. Вақте ки мо ӯ шанса дора, барои баъзеҳош да система ҳами аст, ҳамҷа даромадӣ, онро бояд бикунӣ, вариант надорӣ бикунӣ. Барои чӣ ман бугум ки не, ватанам душман аст, унав ҳамватанам душман аст, унав генералам душман аст, инаи полковникам душмани мо аст. Э, ӯ халқа ита кадӣ, э, ту ита кадӣ, оли мо биёем ку мо тура нишонат метем, э, ту оли мо меоем. Рӯзи дуроз мо фарзанди фалонӣ ибни фалонӣ дар фалон ҷо заминаи фалониро гирифт, қишлоқа ова гирифт. Ин угроза аст. Ӯ наиҷашта ку даромад, баъд гӯшт даромад, наиҷа як круг тов хӯрду гапит ку, мега она шов бара ку биёян ку чой моро фалон мекунад. Так что меган ку ба дандонот почаи Эмомалиро Рустама биқаб. Ман медонистам ки барои ма дастиса роӣ мекунанд. Барои чӣ Озодара дастисаш нест, барои чӣ Рустама дастисаш нест, барои чӣ Сомона дастисаш нест, барои чӣ ягон Қидай Раҳмонова дастисаш нест? Чӣ ба фақат дастисаи як генерал меояд, як раиси як вилоят меояд, як дигар инсонҳоро дастисаш меояд? Барои чӣ? Барое ки ман медонистам ки ира специально роӣ мекунад, то ки мо ӯро угрожать кунем ва ӯ бидонад ки психи тасаввурот шуда шавад. Баъд аз ӯ почаи Эмомалиро биқапа. Гуфтам ку ҳами оддитарин чиз, ҳами гудака ҷанг ки химчика бигӣ медава, қичоқи очаш да медроя. Вот и всё. Ҳами зиндагӣ, ҳами ҳаёт ҳами буд. Вақте ки мо ӯро угрожать кардем, ӯ қичоқи Эмомалӣ да медроя. Барои ҳамиам ҳами қадар мада роӣ кардан, гуфтиам гапоя хеле дили ҷигараш сис шидай роӣ кардана. Хиёл кард ки ози ман мебурам ном фамилияш қатӣ мегум ӯро, барои кира бугум, ирама кида бугум. Ҳамин бинандаи ман ҳамаш бечора камбағал аноқи камбағал ма бугум ӯро чӣ кор кард, нагум чӣ иваз мешавад? Чӣ иваз мешавад? Ҳеҷ. Бибинед, харай сар то бегара кор мефармонӣ, бега ҳамё як сатил қатӣ об, як дарза ка дар пешиш парто ку, саҳар қатӣ биҳ биҳ бугу, бо медава пешет меояд. Яъне камбағал мардум айна намиаст. Бизан, буку, бикшиш, дораш бикаш, як хуби дигаш бику, я бирида нонаш бите, айта додами хуб нест. Барои чӣ? Барое ки ӯро табиатш ҳамиаст, яъне ки барои ҳамон камбағал шидагӣ аст. Ӯ агар табиати дига хел характер медошт, ӯ камбағал намешид. Ӯро характер табиатш ҳамо аст ки камбағал шидагӣ аст. Медонӣ чӣ ба ма бубурам, иша ганда кунам, уша ганда кунам? Ман ин чиза реал намедонистам чӣ мешавад. Мо ҳам нағз ганда дар як хонаи бигем як оилаи ҳукмрон калон шидагӣ ҳастем. Бобои мо раис буд, иш директор буд, иш раиси ямаким раиси восе буд, бигем раиси район буд, дигариш раиси бигем хлопзавод буд ва дигариш бигем худи падарам раиси онамо транспорти Қирғонтепа буд. Мо ҳам як оилаи да калон шидагим ки ҳамаш раҳбар буданд, ҳамаш раҳбаро буданд. Ягони хеле бигем ки шикатурчико набуданд, ҳамаш раҳбаро буданд. Мо медонем ки сиёсат чи аст. На ин ки барои як кайк мо ҳам хонаро ало бизанем да ҳамара. Кайк Эмомалӣ аст. Э бача, ӯ прокурор бародарат аст, ӯ суд бародарат аст, ӯ генерал бародарат аст. Вынужденный аст, баъзан ҳолат ҳами кора мекунад, баъзан ҳолат вариант надорад, баъзан ҳолат угрожать ш мекунад, баъзан ҳолат шароит ҳамира позволять мекунад. Ту ба ӯ общий язык ёфтана дар кор аст. Ту бояд қатъи контакт кунӣ. Ту бояд ӯ бидона, ки фардо баъди инқилоб. Вале баъзан ҳолат мегем, ҳарбӣ бихеза, тарафи мо беста, ҳарбӣ намехеза, тарафат места. Ту рӯзи дуроз генерал, полковник угрожать кардеси, кадом ҳарбӣ мехеза? Ӯ солдат ёди подчинённый на ӯ аст, ӯ намехезад дар бари ту беста. Ӯ дар ҳолати дар бари ту места, ӯ худша безопасно ҳис мекуна. Омадани туда, омадани манда, ӯ генерал бояд худша безопасный ҳис куна. Ӯ бидона, ки нами ҷиноят шид, хатогӣ шид, иштибоҳ шид ва ғайра шид, яъне ин чизо гузашта мешавад. Мо худмон ҳами қоқоқоқ тиқида рафтестем дар ҳаму дуруни жопа, бо талаб дорем, ки генерало, солдато тарафои мода мебироянд. Рӯзи инқилоб ҳамаш мебироянд, пишти моро мегиранд, ина мегиранд пиштита, ина дар барат местанд, ина революция мекунанд. Угрожать кадан биги, оли оли угрожать ш ка ҳар рӯз. Иней буд тупои мо, иней буд иштибоҳи бузурги мо. Имрӯз мо надорем инсоное, ки генерал, полковник, подполковник, суд, судья, духтур, врач, главврач ва ғайра, инсоное, ки боломақоманд, фармонде, вазир, назир, намедонам, раисои ноҳия, вилоят. Надорем инсоне, ки ҳадди ақал наиҷашта иқра то бихӯра, ки би ҳами бачаҳо биёянд, хуб мешава зиндагӣ. Хай, ман дида истодам, не ки маҷбурум, кор карда истодам. Омадем, дортон мекашем, омадем, мо шумора, зану кӯдакотона дар майдон меброрем. Худои инқилоб шава, ма худо медонам, автомат дар дастам бирасам, ма худо медорам ку, ҳамаша медонам. Пожалуйста, фаҳмидед минусотона, айботона фаҳмидед дар куҷо будагиша. Мегум ку, 500-та зиёд дастиса рӯй кардагиян. Баъзе дастиса рӯй кардагиё хечон бо нами комментария бинависанд, ки мо рӯй кардагием. Чӣ ҷавоб мекунанд барои мара информация? Нами комментария хечон бинависанд, ки ман чӣ ҷавобшон додаги ҳастам. Мо ҳеҷ вақт барои як кайк пустин алов намезанем. Ӯ иштибоҳ кардаги аст, ислоҳ мешавад. Вақти система иваз шид, ӯ ҳамватанам ислоҳ мешавад. Шояд баъзе дид, ки ҷомеа ҳамин аст, халос. Як рӯзам як дар киҷо буд, амо гап зада будан, хеле шинавида мондо. Як рӯз як яҳудӣ як ҷо қати меравам, мерава, ки хам положение меғалта, ки мардум намоз хондеста, як вақти намоза, ҳама дига саф кашидагиаст. Ногаҳон даромада мемонам, унҷо чӣ хеле мешавад, раҳ мепурсам, мега, чизе мега, ки ҳамунҷо медуроя, ки дар ҳамун хона уҷа ҳамун Аллоҳу акбар қомата сар кардагиян. Бигем, хак, мардум яке мебинаш, ки хай, дар чӣ кардагиаст, дара ҳуй кард. Ӯ яҳудия мебина, ки дара ҳуй кард. Ӯ ки намозхоно ира ки диданд, дигар дар ӯ дар худ шарм нашава гуфта, бисмилло мега, патинкаша мекаша, мерава, дар саф меиста, ки гарчанд диншам дигар бошад, дигар мега, ха, Аллоҳу акбар, дар саф рост меиста, бигем, ният мекунад намоза. Сабаб чӣ буди кора мекунад? Сабаб он ки дар ҷомеае ки даромад, дигар хак, дигар вариант надошт қафо бигарда, як кори дигар кунад. Ҳарчи буду буд, қатъиёшон, бигем, чор ракат намоз мехонад. Ҳами генерали мо, прокурори мо, суди мо, судья и мо, ҳамино ҳам хеле яке ғалтида монданд, дигар илоҷ надоранд. Ҳамин ҷомеада ки ғалтидан, ё ки намедонам, баъзеаш ҳавасакӣ омад. Баъдан бояд уно аз мо, аз гуфтаҳои мо ибрат бигиранд, ки ӯ иштибоҳ карда истоданд, ислоҳ кунанд иштибоҳша. Ман ӯ рӯзам гуфтам ку, барои чи одама Худованд ай ҷаннат берун кард? Барои як газидани сев, ки иҷа ман гуфтам, чӣ ба ислоҳ накардира, гуфтам да. Мисол, савол пайдо шид, ира додам: чӣ ба барои як газидани сев сир кард? Яъне мешид ку, Худованд дар дасташ буд, бо бигира, мисол, як перепрограммирование куна, бигем намедонам як кори дигар куна, ки ҳамин иштибоҳҳо нашава. Ва имрӯз мо айнан ҳамин кора карда истодем да. Ҳамин як генерал иштибоҳ кард, бояд мо ӯро бикушем, бояд мо ӯро сир кунем, бояд мо не, мо чаро шанс наметем барои тағйир шидан, иваз шидани ӯ? Чаро мо доим угрожать мекунем ӯро? Чаро ӯ моро угрожать мекунад, мо ӯро угрожать мекунем? Сабаб чи аст? И выгод дар умри ҳукуматдории Эмомалӣ аст, яъне дароз мешавад. Мо ай ӯ метарсем, ӯ ай мо метарсанд. Бояд мо ӯра, ҳатто ки дар ҳамин конференсиям омад, ман гуфтам: е бардак, яташахам омадаг, е бача, гуфтам, е конца концов ами уна шо бара тоҷикистонием. Иш аиш метарсанд, иш аиш акаму гап заданда. Е бача, биши онангнис, гуфтам, биши гап занем, это мардаки, конца концов и иштибоҳи ту ва иштибоҳи ма, агар ки мо иштибоҳро ҳал накунем, ватан сӯхта истодааст. Мефаҳми амира? Мо ватана дар кунмон задестем. Озӣ буғ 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 мекуна, мегреза, мерава. Яъне ки бояд мо кӯшиш кунем ба Эмомалӣ не, ба элитаи Тоҷикистон забонёвӣ кунем ва ӯ бояд уверенный бошанд, ки фардо инқилоб шид, ислоҳ мешава ҳамаш, на ин ки ҳамаш таҷовузу зиндону киштану қатлу сир кардану. Ӯ моро сир кунад, мо бием ӯро сир кунем, ӯ моро сир кунад, мо бием. Ин чиз бузургтарин хат баи хеле коромон ку имрӯзам бина намешем, соли дигаам бина намешем, 100 инқилоб бадам ку бина намешем, обод намешем. Тамом, имон имона сир мекунем, имон имона сир мекунем то он вақте ки мо забон наёбем, ба якдигар гап назанем. Проблемаи мо ки аст? Эмомалӣ. Системаро Эмомалӣ сохтагӣ аст. Ино қурбони система аст, мо ҳам қурбони системаем. Яъне ки ислоҳ кунем, ҳамун кайга бигирем, ҳамун дуруни пӯстин, тамом, як кайга пӯстин як тоза мекунем, метакем, дашти дар дуруни пӯстин мо зиндагӣ кардан мегирем, бародар шем. Ман гуфтам, мегум ку ма агар сари қудрат биём, ма ҳамин бидагии инсонҳоро ку элитара ма алиш намекунам. Ман барои як инсона генерал кардан ё ки намедонам як инсона ба сатҳи як вазир бурдан, медонед чанд қай дига ҷон кашидан дар кор аст, ки як инсон ба сатҳи вазир бирава бираса. Мо танҳо Эмомалиро алиш карданием. Ма ягон вазира, ягон прокурора, ягон суда, бовар кунед, 20 миллион ятша алиш намекунам, ямаш дар ҷояшон места, фақат программаи коришон алиш мешавад, тамом. Бача, ӯ мардак ӯ қадару система кор кардаги, ӯ қа ӯ инсон давлатдориро медона, ӯ қадар ӯ инсон дигар корора намедонам, корҳои хориҷӣ, корҳои дохилӣ медона. Ман чӣ хел ӯро мегирам, мепартом, як инсона мегирам, мемонам. Агар як зина поёнам фурорам, як одами дигарро вазир монам, ӯро агар ӯ ҳамашон мовиношон мешаванд, мисол да, ё ки мовиношона дига одам мемонам. Ман ёра ягон ташассур намекунам, ай кор бешӯхӣ мегӯм, як ташассур намекунам. А бача, ай куҷо меёвӣ я вазира? Ай дарини нами мардуми Россия будаги вазир меёвӣ? Ё ай дарини нами ягон ҳукуматдор меёвӣ, ягон управлять мекардаги меёвӣ як каса? Не, мо танҳо сохторро алиш мекунем, амо чира, системаро места дига коргарош дигар бигем ки кор мекунем якҷоягӣ. Ӯ таҷриба доранд, аз таҷрибаи ӯ бигем бояд биомӯзанд мардум ватан. Ӯ мардако как-никак айнол сохтагӣ ҳастанд и ватана. Ира бояд манам эътироф кунам, туам эътироф кун. Айнол ҳичи набуд ку сохтанд. Ва имрӯз як системаи каҷи давлатдорӣ ҳам бошад ку ӯ дора ӯ системаро давлатдорӣ. Яъне Эмомалӣ тракторист, унауш подавон, унауш намедонам тракторист, унау дигариш бензовозай мекардагӣ, унаи дигариш деҳқон, унауш даҳмарда. Ина ҳамаи ё инами системаро сохтанд. Аз иҷа гирифтан, аз иҷа гирифтан, аз иҷа гирифтан, сохтан. Ира бояд эътироф кард. Мо коля мегем, мо на киштани, ман шахсан ман ҳайкали Эмомалиро дар ватан мондани ҳастам. Бадай, паданалатай, ҳар чи ҳаст нест, ин аввалин президенти Тоҷикистон аст мустақилиш. Кори шӯхӣ нест, ин кори майдаам нест. Набояд и поймол шавад. И беақл аст, майли ҳар коре мекуна, намекуна. Лекин набояд мурда и поймол шавад. Набояд бигем ки мо дар ҷомеа хидмат кито мекунем. Бояд аввалин президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки баъд аз буромадани СССР мустақилии Тоҷикистонда якумин президент аст. Ира бояд мақбара карда монда, бигем, тамоми историяша дар номи музей ҳуй карда, хатогиву ростиша бояд бимонем. Одамода барое ки чӣ бигӯм, як ибрат шава ояндада. Ояндада ибрат шава. Аз хатогиҳои биомӯзанд, аз хубиёш биомӯзанд. Эмомалӣ на ҳамаи кореша хато кардагӣ аст, хатогӣ дора, хубиам дора. Ира қадр кунед. Аки мо дига ҳама оппозитсия шидем гуфта бояд ҳамаи чира танқид накунем. Охи мард шидан дар кораи оппозитсия ҳам боши, мард биша ҳамватанам. Охи вақте ки як тараф мегирӣ, уже и гуфтия нишонаи мардӣ нест. Уже ҳамо повороти мардӣ мегзарӣ, мераю тараф иси мемона мардӣ. Ҳами кадагӣ нокадагиша бояд бигем. Эмомалӣ кадагӣ аст, яъне ки имрӯз мо соҳиб шидем ватанда, ҳар чи шид нашид, ҷанг шид, кишокиш шид, хат шид, лекин аввалин президент аст. Ира қадр кунем. Аммо охир дар ридагӣ аст, ира ҳам бидонем. Худораҳматӣ бобӣ мегӯ ки бачам, хубии инсона ба гандагии инсон вақте ки қатиш гапат мегреза, дар тарозуи ақл бимон, мегуфта. Агар мегуфт ки ҳамун хубиш ай 300 грамм боло боша, 700 грамми дига гандагиш боша, хотири 300 грамми хубиш ку мегуфт, хотири 300 грамми хубиш ҳамон одам эътироф ку мегуфт, ҳамон одам ҳурмат кун. Барои ки 700 грамм хатогиш дар боша ку, кӯшиши 300 грамм хубӣ кардагӣ аст. Барои ҳам мегӯм, агар ки Эмомалӣ 700 грамм агар иштибоҳ карда боша, 300 грамми дига барои ватансозии мо саҳм гузоштагӣ боша, яъне ки набояд мо қатли кишторро, намедонам, ҳавор кардану, булдозер дохтану, хонаша сӯхтану, гудакоша киштану, ин чизоро тасаввуротатон бошад. Ин чизо, ин чизоро аз сартон бигирем, партоед. Мо танҳо Эмомалиро аз вазифа мегирем. Тамом. Дигар ҳамчун якум президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, воқеанам агар ман президент шам, ман статуси неприкасаемый метумуда, ки бояд шумо прикасаться накунед, яъне шахсиятшда. Албатта имуществоша, ин чизоро ҳамара ҳисоб мешавад, китоб мешавад, дизди пиздиёша договориться мекунем, қатиш мегем ки ба зӯрӣ ба ҷанг не, договориться қатия бача нарин дунёра, мо метиҳемат хирду хӯрокта, панҷ вақт авқотта, зиндагита, мошинта, охраната, ҳамаша метиҳем, таъмин мекунад давлат. Ҳамаира бояд давлат таъмин кунад. Мекунем, не ки кунтигӣ бад накунем, амо дуздидагиёта баргардон, бародар, ин барои ватан дар кор аст, хеле бад накун. Аммо бигӯем ки ман шахсан неприкасаемый метавонам, яъне шахсияти ӯро задан, таҳқир кардан, ҳақорат кардан, ана бигем дар кӯчаҳо бигем ягон лишний чиз шидан, ин чизоро мо ба худо қасам ку намемонам. Ман личности Эмомалӣ Раҳмон бигем неприкасаемый метавонам, ҳамчун якум президент. Мурд беҳтарин бенами уровни, агар ки ман президент бошам, уровни государственный хати ку чӣ хел дар королевара бурдан гур кардан ку, шоҳзодара королевара, анаму хел саримони меган, чӣ меган, анаму хел мебарам гуруш мекунам. Яъне тамоми вилоятҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонда бигем самолёт, вертолёт қати бурда Кӯчаҳода гузаронда парад, бигем хишрӯ, ана музикаҳо қатӣ, мусиқиҳо қатӣ, барои ки одам худораҳматӣ мусиқиро дӯст медошт, мусиқӣ қатӣ парад гузаронда, бигем ҳама вилоят районода баъд оварда, бигем ки гур мекунем. Реально тамоми почест қатӣ ин кора ма мекунам. Барои статуси ватанам, на барои статуси як каси дигар, як каси дигар бошад. Барои ки дар дунё мо нишон бидиҳем, ки мо қадр мекунем худмона, иштибоҳ ҳам мекунем, ислоҳ ҳам мекунем иштибоҳмона. Саломат, сарбаланд бош ҳамватанам, Худо нигаҳбонат. Поделитишка, ҳамаш хуб мешавад. Ҳеҷ вақт прокурор, генерал, дигар инсонҳоро душмани худ нахонед ва ҳамроҳи ӯ каштал ба каштал накунед. Хатогӣ система ҳаст, система, ва мо иҷозат надиҳем, ки ӯро бозам бигем дар ҷиноят чиқиртару чиқиртар бираванд ва ӯ ҳам бидонанд, ки мо бародар ҳастем, ҳамватан ҳастем, аз як кишвар ҳастем ва мо бояд системамонро алиш кунем. Халос, дар инҷа ягон киштор бояд нашавад, аловзании сӯхтану доркашӣ набояд бишавад. Эмомалиро статуси чёткаша бояд бутем да худаш, аз он ҷумла ва ғайра дигар дигароша. Шояд ки гуфта истодам, худи Рустам дар правительство кор кунад, шояд не, аниқ кор мекунад, ягон гапи чап надорад. На ин ки озира статуси хеле рекета, бандита гуфтиам гапо, қатли киштор, не, кор мекунад, раиси ягон вилоят кор мекунад, намедонам, дар ягон ҷои дигар раҳбар кор мекунад, ягон мушкилӣ надорад. Аз он ҷумла фарзандаш Озода спокойно метавонад дар ягон ҷо, ягон раҳбарида, ягон сохтор, ягон системада кор кунад, ё ягон посольство шида дар ягон ҷо кор кунад, раиси посольство, ягон мушкилӣ надорад. Ҳатто ки метавонад, ки то вазири корҳои хориҷиро бо бигем, ки бигирем, шояд ё Рустама, ё Озодаро бимонем, ма бошам. Барои чи? Барое ки ӯ 30 сол дар ӯ оилаи ҳамин оила дар калон шид, ки ин чизоро бештар медонад, бештар бигем фаҳмиш дорад. Дар кор аст ӯ чиз, кадр ҳастанд, ягон камбудӣ надорад. Боқӣ саломат, сарбаланд бошед. Мегӯем, ки на ҷавони тоҷика сӯзондан, алов задан. Дар ҳар ҷое бошед, эҳтиёт бошед, дар ҳар кишваре бошед, яъне духтарою кишварда, номусию кишварда хитона бихапелу боед. Баъде ки гуфтиам гапо, кор аз кор гузашт, гирифтан аловтон задан ё намедонам, гирифтан булбулотона бридан ку, лишна дар дасти ман ғалтидагиш булбулша мебирам. Ягон ҷои дига жилет надорам, че мама алов задан мебириш, дига амр мегарданам, таре задний проход нишида мегардам, дига чора надорам. Эҳтиёт кунед, ҳаракат, ҳар як инсон бошӣ, дар ҳар як кишвар ки рафтӣ, ҳадда ҳаракат нону намаки ӯ кишварро эҳтиром кун ва бигем, ки миллатша ҳурмат кун, лишний лезить накунӣ. Хусусан ҳамо одамое ки зан дорен, ай Тоҷикистон мерен, бо онамунҷа духтарбозию занакабозӣ мекунед. Бовар кунед, алло том зана аз як ҷиҳат мада жалко нест, барое ки хитон хитона дар ин кор задед. Яке аз як тарафи дига бо номуси тоҷикӣ бигем намемонад, ки як ҳамватани мара бигиранд, алло бизананд. Пака ки чунки самосуд ҳоли иҷозат нест дар Россия. Не ки қонуни Россия вақте ки шуморо дигар ин масъалаҳоро пеши раша гирифта натонист, ин инсонҳо аз маҷбурӣ самосуд карда истоданд. Ман инорам судить карда наметавонам. Инам мегӯям, ки правильно карда истоданд. Иноам правильно карда истоданд. Зиндаву сарбаланду хунобод бош, ҳамватани азизам. Худо кунад, ки ҳама вақт дар хонаотон хуши хурсандӣ боша. Ҳар ҷойда ки намак хӯрден ку, хонадони ӯро эҳтироф кунед ва эҳтиром кунед. Аз ҳар як кишваре ки нон хӯрден, ӯ кишварро миллатча эҳтиром эътироф кунед ва лишний аз пеши худтон рафтор накунед, ки баъд аз ӯ ки вақте дар даст заден, булбулотона бридан гирифтан. Ҳозир ман мирам, булбулша мебридан, че малов задан, просто мехабидан, булбулша мегирифтан, тамом, ҷавобш медодан: бира, та миёи дар ҷамъӣ кор мекунӣ. Мебридан, ҷавобш медодан. Ба худо, иншолло, оянда Тоҷикистона бигем, аввал ки Чем ай кор задан, ки то ки самосуд да бирава. Албатта, қонунҳое ки чӣ хел аввал да гуфтам, яъне ҳамон хел мешавад. Яъне дар муҷаррадҳо виза додан дар Тоҷикистон, ин чизо полный рост категорически контроль да меғалта. Кадоми кори омаданӣ аст дар Тоҷикистон, яъне мақсади корӣ дора, визаи корӣ мехоҳад бигира, танҳо ҳамроҳи оилаш, бигем, ки дода мешавад. Чӣ зан боша, чӣ, бигем, ки дигар чиз боша. Яъне ин чизоро бисёр як контроли сахт мекунем дар ин масъала, ки то ки ҳамин чизо дар Тоҷикистон нашавад. Ва духтарҳое, ки мехоҳанд, ки аз дигар миллат дашу кунанд, дигар ҷо бираванд, ягон мушкилӣ надорад, ягон мушкилӣ надорад. Агар хоҳиши худаш боша, на задан, на куфтан, на ҳақорат кардан, ҳичи не. Просто паспортакш ай дасташ мегирӣ, як коғазакш метӣ, ки аз ҳамин рӯз иборатан худ дига шаҳрванди Тоҷикистон нестӣ. Аллоҳу акбар, ина коғазакат, ина бира, гуфти ҳамон гапо, лави граница мебарем, туф мекунӣ, иди нафикш мекунӣ, я шаташ мезанӣ, уса тамом. Ай ҳамин рӯз иборатан ӯ дига шаҳрванди Тоҷикистон нест. Дига паспорт бигира, визаш метӣ, биёя, аҳл авлод ча хабаргирӣ, бигем, ҳар сол хоҳад биёяд, ду бор, се бор. Визаи 10 рӯза, 10 рӯзаш метӣ, меояд, 10 рӯз, 10 рӯз места, мерава, тамом. Ай зиёд нест. Одамое ки, духтарое ки мебироянд, мераванд, уда танҳо визаи 10 рӯза иҷозат шавад. Ай 10 рӯз зиёд дига иҷозат намешавад. 10 рӯз биёя, 10 рӯз баъд иди нахрен шава ай Тоҷикистон, тамом. Барои чӣ? Барое ки хотири авлодош мешава ин кор, хотири худаш не. Худаш предатель, ватана фурӯхтагия. Ӯ мардои ватана, як, грубо говоря, як, блядь, хуи бегонара, гуфти ҳам гапо, аз мардои худаш боло дидагӣ аст ку ҷошта, гуфти ҳам гапо, пажизм бояд виза натиш. Не ки хотири ота, очаш, ака, додараш, бигем, ки виза дода мешавад 10 рӯз, 10 рӯз, як солда як борай, ду борай, 10 рӯз, 10 рӯз виза дода шавад, биёя, бибина, бирава, тамом. О, аллоҳу акбар, аю дига ягон ҳақ надорад. Инами хел аст, дӯстои азизам. Зинда бош. Ояндаи Тоҷикистон, бигем, ки хуб аст. Оянда на танҳо як ман фикр кунам, ки фикрҳои дар Тоҷикистон, шояд бисёр фикрҳом иштибоҳ ҳам бошад, аммо бисёр ҷавонои солиқу солиму ба ақл дорем, ки дар ояндаи Тоҷикистон бисёр барномаҳои хуб доранд, идеяҳои хуб доранд, ояндасозӣ, бигем, ки хуб доранд. Албатта ки, бигем, ки ояндаш хуб аст, ояндаш, хусусан дар бораи туризм. Агар ма баротон як идеяҳо аз дар бораи туризм агар ман гап занам, гуфти ҳам гапо, охренеть мекунед, просто мешинед, шавхоотон намедрояд, ки блядам хел мешида боша, гуфта не ки мешава ин чиза карда. Туризм, ҳеҷ вақт туризм дар аксар кишварҳое ҳастанд, туризма байни мардум да иҷозат наметаҳанд. Туризм амо якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум, шашум, ҳафтум, ҳаштум, нӯҳум, даҳум базаи худша дора, раҳи худша дора, ки уҷа мардум қатъи аралаш намешавад. Туризм мардум қатъӣ набояд аралаш шавад, мефаҳмӣ? Намера, туризм бояд алоҳида бошад. Мисли ина Корея мерай, кадоми қати мардум аралаш мешед? Ё ки, бигем, ки дигар ҷое ки ҳаст, мардум қатъи туризм аралаш намешавад. Туризма мебаранд, ҷо дора, пункт дора, раҳ дора: якум пункт, дуюм пункт, дуюм, сеюм пункт. Мисол, бояд мо инамиро пункт кунем, бояд ҷидо кунем, горный, бигем, дигар чизо. Мисол, чандта пункт кунем: Бадахшон, Айни ва Зарафшон, Хатлон ва ғайра ҷойҳоро бояд мо ёра тайёр кунем. Ҳамон хел ҷойҳое кунем, ки уно танҳо аз ҳамун мегузаштагӣ ҷо бибинанд зиндагии мардума, не ки бо мардум аралаш нашаванд. Медонӣ, намера, мо иҷозае бояд дуруни шаҳру қишлоқҳоро иҷозат натиҳем дуромадан. Ҳамун меоянд, мераванд ҳамун кӯҳ, отдых, кайф, сафо ҷойҳо ва, бигӯем, ки танҳо дуруни мардум аралаш намешавад. Аст ки мо метавонем, ки туризма васеъ кунем дар Тоҷикистон, аммо мардума аралаш накунем. Барои чӣ? Барое ки айб аст, ки як мардум аралаш мекунӣ, як одам медава, мерава, ай турист пул металба. Шармандагӣ, инами чиз бас аст худаш. Фаҳмидӣ? Ҳаст, любой давлат камбудӣ дора, любой давлат бебудӣ дора. Инами Европа ҳам ҳамаш Доран камбудӣ, доран талбанда, доран намиҷа мебирои баъзан ҳолат ягон кампир агар хел бигири, кампира пенсия мегири. Неки мешава ҳамин хел ҳолатҳое, ки баъзан инсоно мепурсанад. Ва дар Тоҷикистони мо ҳамин чиз аст, дар любой, дар Амрико ҳам аст, дар ҳамаи ҷои чиз ҳаст, ки дар Германия ҳам аст, мепурсанад, металбанд, меян, мегӯянд, ки ёрдам кун. Ин маъноеро надорад, давлатҳо бой бошанд, дар иҷа талбанда набошад. Вале давлат бой аст, не ки баъзе инсон долбоёб аст, баъзе инсон нами аҳвол да задагӣ аст, ира дига ҳеҷ кор карда намешавад. Просто мо талбандагимона дар интернетҳо мебарорем, талбандагимона общим мекунем, хайр ки саховат ки ба номи хайри саховат. Як каса бачааш мурдааст, инаира хайр, як каса оташ мурдааст, медони, намира. Оли ин масъалао да ҳамаша ку алоҳидагӣ, алоҳидавиё номсотуна дифоъ кунем. Чишо бара хитой питояку бензин бизанем, алош бизанем. Кадоме ки дар духтару толезид мекуна ку, дораш бикашен. Кадом духтар худиш мехоҳа ку, паспортша бидронен, ай граница усиш кунем, бугиди нахрен. Ай имрӯз бира, куҷое мерай, рафтам ки қатъи нами хитоӣ мерай, аҷнабӣ мерай, била аҷнабӣ мерай, пошёл, нахрен шабу. Яъне ки инаи строгость табуқам, то ки нав духтар бидона, ки ма соҳиб дорам. Мегӯянд ку, духтара муш дуруз аст, ақлиш кам аст. Онама ақлиш камишун амо аст, нами ҳаваси ира мехӯра ва ҳаваси ӯро мехӯра, ҳаваси ӯро мехӯра. Ҳавача, мо шермарду чӣ кор кардагием? Ту мерай, ҳаваси ким кира мехӯрӣ? Ҳамта нест. Хитон бигирен, сетаи, чортаи, панҷтаи, шаштаи, 10таи зуртон мераса, бигирен. 10та зана биги ку, хор намешавӣ. Медонӣ чӣ ба? Ҳамин 10 занат агар нами замин бикунанд, я замин биги, 10 гектар замин биги, 5 гектар замин биги, ҳамин 10 занат қатъи бибро, дар ҳамин замин кор ку, қатъи гулакот, бовар ки дар ҷои камбағал не, бой мешавӣ. Бо 10та зан кор мекунад, ҳамон ойлике ки дар мардум метиҳ, ҳамонро хӯрок мегирӣ, продукта, пӯшок мегирӣ дар 10 занат. Фаҳмидӣ? Яъне 10 одам агар кор фармонӣ, минимум 2-3 ҳазор сомонӣ ё 1,5 ҳазор сомонӣ ё 1000 сомонӣ додан дар кора моҳона. Ина 10 000 сомонӣ бити 10 одам, 20 000 сомон моҳона просто навоздих одамо да бити. Не ки 10та занат боша, агар кор куна, ҳамун кора мекуна, ҳамун 20 000 сомон дар оилат мемона ҳар моҳ. 10 моҳда 200 000 сомон, дар як сол 240 000 сомон просто дар оилат мемонад. Дар 240 000 сомон агар продукта, либос, ҳамаи кора ки 10 одам да ку, як сол намхе зиндагишон мегзара шоҳворӣ. Бибинед, и кала нест, и бовар кунед, як калькулятор. До охири шухитон кам, ватани азизам, зинда бош, поделитесь.